блогери 21 солаи зодаи Тоҷикистон Дина Саева, ки ӯро маликаи тикток ва яке аз бойтарин блогерҳои Русия меноманд, дар як маъракаи хайрияи сохтани чойи об ва тақсими ғизо барои кӯдакон дар яке аз фақиртарин гӯшаҳои қураи Африқо иштирок карда, ин хайрашро ба ёди падараш бахшидааст. дар ёди падар ба забони тоҷикӣ чунин номгузорӣ кардааст ин маъракаро Дина Саева ва баннер бо ин навиштаҷоти тоҷикӣ дар қураи Африқо овехта шуда буд. акси даҳҳо кӯдаки африқоӣ ҷамъшуда дар зери баннер бо навиштаҷоти дар ёди падарро Дина Саева дар саҳифааш дар Инстаграм нашр кард. як ҳодисаи хеле муҳими рӯзҳои охир на фақат орзуи ману амалӣ сохтани он, балки сохтани чо дар яке аз гӯшаҳои фақиртарини Банҷӣ буд. дар ёди падар навиштааст ӯ дар аксе ки ҳамроҳ бо кӯдакони африқоӣ гирифтааст. орзуҳо ҷомаи амал мепӯшанд. навиштааст Дина Саева дар зери акси дигаре ки чӣ гуна барои кӯдакон хӯрок тақсим мекунад. блогери зодаи Тоҷикистон қаблан гуфта буд ки мехоҳад ба Африқо биравад ва чоҳи об созаду кӯдакони гуруснаро бихӯронад. ман ин орзуро аз синфи 6 доштам, гуфта буд Дина. Дина Саева 21 сол дорад. номи аслии ӯ Мадина Басаева буда, маликаи ояндаи тиктоки Русия дар душанбе пойтахти Тоҷикистон ба дунё омадааст ва ҳамроҳи падару модару дигар аъзои оилаашон ба Екатеринбурги Русия кӯчиданд. Дина ҳамагӣ 3 сол пеш дар Макдоналдс кор мекард ва дар риштаи ҳуқуқи донишгоҳ таҳсил мекард. ӯ роҳаш ба сӯи қуллаҳои шӯҳратро аз лаб ҷунбондан дар ҳавои таронаҳои маъруф ва нашри чунин видеоҳо дар ютуб нашр карда буд. имрӯз Дина Саева бо брендҳои машҳуре чун Кока-Кола, Dolce Gabbana қарордод баста дар клипҳои Егор Крид нақши асосиро иҷро мекунад. вай дар байни мардум бидуни муҳофиз намегардад. ба ҳисоби Forbes ин духтари тоҷик оло ҳар моҳ дар тикток 800 000 рубл кор мекунад. шумораи пайравони ӯ дар ин шабака ҳанӯз як сол пеш аз 16 миллион гузашта буд. Дина Саева солҳои пеш бо чанде аз ҷавонони тоҷик вориди баҳсҳои шадид шуда буд. мунтақидони тоҷикаш тарзи либоспӯшӣ ва рафтори Дина Саеваро берун аз ҳадди одоби хоси як духтари мусулмон номида аз вай даъват мекарданд ки худро ислоҳ кунад. вале Дина Саева мегуфт касеро иҷозат намедиҳад ки ба тарзи зиндагиаш дахолат кунад ва ӯро панд диҳад. рӯзи 22 апрели соли ҷорӣ Дина Саева зоҳиран мехост ҳангоми пахши мустақим худкушӣ кунад, вале модару хоҳараш сари вақт дари ҳуҷраи ӯро кушода аз ин роҳ Динаро баргардонданд.